роҳи Тоҷикистон ва Хитой маҳкам шуд ва Русия бошад пас аз 5 рӯз маҳкам мешавад. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ман як рилс карда дар YouTube гузоштам ки байни роҳҳои Хитой ва Тоҷикистон маҳкам мешавад. Якчанд нафарҳо савол доданд ва биёед дар бораи ҳамин кӯтоҳ барои шумо фаҳмонда мегузарам. Соли нав дар Хитой моҳи феврал ҷашн гирифта мешавад. Аниқтараш 17 феврал ва аз 15 феврал то 23 феврал дар Хитой истироҳат аст. аз сабабе ки дар Хитой отпуск муҳлаташ хело кам ҳаст. яке аз таътилҳои калон дар корӣ ин махсусан дар ҳамин соли навашон ба ҳисоб меравад. аз ҳамин ҳисоб якчанд рӯз пеш аз истироҳат мардумро коргарҳоро ҷавоб медиҳанд, онҳо ба хонаҳои худ ба дигар шаҳрҳо мераванд ва ҳамин тавр истироҳат аз 15 феврал то 23 яъне давом мекунад ва дар ин муддат ягон фабрика, завод, карго ҳеҷ чиз кор намекунад ва мо низ боре ки ба Тоҷикистон равон мекунем аллакай аз якум равон карданро манъ кардем, тамом дигар намегирем ва дар Русия бошад асосан то 5 буд, вале мо кӯшиш кардем муҳлаташро каме зиёд карда охирон бори худро санаи 8 феврал аз Хитой равон мекунем. Тамом дигар борҳое ки мебояд ҳамаш дар ин ҷо меистад. аз сабабе ки ман дар Хитой қарор дорам, оиди заказ кардан аз Хитой, оиди бизнесҳои Хитой, зиёд бачаҳо аз ман савол медиҳанд агар чӣ хел заказ кунем. албатта ин борҳое ки мебинед баъзе нафарҳое ҳастанд ки барои хонаҳои худашон бор заказ кардага ҳастанд. масалан агар дар Русия бошанд боре ки дар 30,000 рубле мегиранд, аз ин ҷо заказ кунанд 10-15,000 рубле ҳамон борро мегиранд. баъзе дигарашон мегиранд бизнес мекунанд. албатта ин ҷо борҳои бизнесӣ ҳам аст, борҳои майда ҳам аст ва сабабҳои вақтҳои охир барои ҳамаи шумо маълум аст ки аксаран мехоҳанд ки пулҳои худро эконом кунанд, махсусан муҳоҷирон. вақтҳои охир дар ҳақиқат нархи патент, нархи ҳамин чизҳо хело қимат шудагааст ки маош намерасад ва аксарияти онҳо мехоҳанд ки борҳоро бо нархи арзон аз Хитой гиранд, яъне бо ҳар хел бизнес кунанд. ва мо ки дар Хитой кору боромон зиёд аст. ман чанд вақт шуд ягон хел курс кардагӣ набудам, вале вақтҳои охир дар ҳақиқат хоҳишмандон зиёд шуд ва мо яке аз специалистҳои беҳтаринро пайдо кардем ки Хитойро хуб мефаҳмад. нафарҳои хоҳишманд бошанд метавонед муроҷиат кунед. ин специалисти мо барои шумо ҳамашро ёд медиҳад. ростӣ ман худам курс ёд намедиҳам. бисёре мегӯянд шумо бизнесро чӣ ба курс мекунед, IP курс. ман вообще курс ёд намедиҳам, ман вақт надорам. танҳо медарам агар имконият шуд барои бачаҳо ягон онлайн промои эфир карда баъзе маслиҳатҳо барои онҳо медиҳам. албатта дар бораи схеми бизнес як схема тайёр кардагӣ будам ки ҳатто нархашро капе карда барои бачаҳо додам, аммо расходҳои худашро мебардорад. аз ҳамин ҳисоб ҳар хел комментариро нанависед. нафарҳое ки дар ҳақиқат мехоҳед ки бизнесро омӯзед, аз Хитой бор заказ кунед, метавонед муроҷиат кунед. специалисти мо барои шумо ин корҳоро ба пуррагӣ аз нол ҳамашро мефаҳмад ки шумо метавонед ки пулҳои зиёди худро эконом карда худатон аз Хитой заказ карда борҳоро гиред ё ин ки бизнес кунед. ҳоло дар Хитой бениҳоят кор дар авҷ аст, чунки охири сол ҳаст. ҳама ҳаракат карда кор карда истанд. ин борҳоро бинед, инҷо склади мо нест, инҷо танҳо ҳамин борҳои майдачӯда бо склади калон дорем. хай дар инҷо офиси мо аст. хулоса ҳамин тавр аз паи кор ҳастем.